салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP ҷавлонам. Акаса хубен. Имрӯз ҳамроҳ як бародари муҳоҷирмон ки дар давлати Шветсия қарор дорад, аниқтарш дар шаҳри Стокгольм. Оиди қиматшавии интернет аму бародар фикрои хича гап задагиай ва мо биёин аввал гӯш мекунем аму бародара ва боз дар охир ҳамамон хулосамона мақсад ки мебурорем. Салом алейкум Рустам, биё мо ти ҳамроҳи подписчико аввал гӯш мекунем чӣ фикр дорӣ ту, чӣ гап задагӣ. Бо диққат гӯш мекунем ва боз дар охир гуфти гапҳо хулосамона мебурорем. Soz Rahman, brad, xličaj naxsos, korot khub. Chi brad, gashtim dami gharibio, disham berayot kada. Nekim amin internet ve qiymatsh beze bratam. Nashod qiymatkini internet. Если так подумать, братан, qiymat нестай, agar ba sharti ki заработная плата в Таджикистан $500, $500-400 хотя бы мешит, нормально мне было. Но из-за того, что заработная плата в Душанбе 800 то 1300 сомон, и гареми қиматай барои хали олик, мисол на Европа да олик ай 25 то 3000 сомон. Интернет, на интернете ки ман истифода мебарам 40 гигабайт, 40 гиг 300 сомон ба тоҷикӣ. Яъмо даже зиёдӣ мекунам мисол гигабайтот. А барои Тоҷикистон слишком қиматай, барои хали олик. Ба як гапи дигае ки нигоҳ ки любой чира қимат кардестиян, свет қиматай, об қиматай, раҳ, транспорт, и қимат, у қимат, ина бо интернета қимат кардан, абише хӯрока қиматай, ҳама чӣ қиматай охи. Ай иша қимат кардан мардум хаб кард, уша қимат кардан мардум хаб кард. Ҳама чиро оҳиста қимат кардестиян, мардум галатат кардестай. Аки бароям қадалиши бо интернета қимат доран, оз бо иҷада хаб кунам мардум, ба фикрам бо ягон чиз дигара қимат мекунам. Бо уҷдам хаб кунӣ, ба фикрам дар хона шочик мемонанд, барои ҳар як калимаи гуфтагӣ су метии мисол. Ё ки нафас кашӣ. Ҳама чира майда қимат доранд. И медони айрӯи чие? Айрӯи ки мо хаб кардистем, мо ҳама гӯшора таи тоқӣ кардистем братан. Ҳама галатат кардистай. Хай мо тенҷ бошем, саломат бошем, хай ҳеҷ гап немеша, ҳеҷ гап не. Ҳамин гапҳои бобӣ гиву кампирӣ ба худо ки мо хи то кая меша. Наход дар давраи ободӣ хезии интернета нашам қадар қимат кунӣ, дида у дониста вақте ки зарплатаи мисол ҳамон мардум иқа кама. Проблемаи асосӣ барои мисол ҳамон одамое меша ки берунаи ватанам, мисол муҳоҷиратам, муҳоҷира мисол кор кунида. Естественно, ози дани момент ҳамаи мо ба воситаи интернет қати хонагиҳо гап мезанем. Айҷада ози як нигоҳ ки бисёри одамо чун да позволят карда наметавонанд ки интернети қимат мисол пайваст кунанд. Тим боли худат медонӣ ки и падару модарои мо ранги европейцо нестанд братан. Ки як солам набини, як солам гав назани нормал набошад. Як рӯз пас бояд қатӣ гав бизананд. Анамиш камтар проблемаи калон меша барои модарон, падароне ки дар ватанам. Баъд ва основном охи нигоҳ ки бюджети Тоҷикистон ҳамин муҳоҷиро мисол пур мекунанд. Ва основном пул ай ҳамин дигар давлатҳо ай берунаи Тоҷикистон пул медурад дарини Тоҷикистон. Мисол мардумое ки муҳоҷир шидагиян ҳамо пулароӣ мекунанд. И мисол компания, давлат, худаш ҳама тарафа наоборот бояд интернета дастгирӣ кунанд ки мақсад муҳоҷирое ки дар Тоҷикистон нестанд қати хонагиҳошон битонанд алоқада будан. Авози ёхе кардестан вабше қин мешавад, намедонам. Баъд як гапи дига ки ма ҳамин
компаниёро намефаҳмам. Мегафон, Тисел и дигароша. Ва ё прекрасно медонанд, ки компаниёшон дар кадом давлат ҷойгира. Мисол прекрасно медонанд заработная платаи мардума. Ва ё набояд охи кора кунанд. Медонанд, ки мардум 800 то 1500 сомон олик дорад. Ҳайо ҳаста оликое, ки бо баландтар, но ҳама нестку, в основном ами 800 000, 300 000, 500 сомон охи. Падози ами дига давлатро аҳамияте ҳама ҷуда старатса доранд, ки мисоли интернета доступни кунанд. Мисол ахмонда наоборот старатса доранд, ки камрас шавада, мисол ҳама натона истифода бурда. Ба фикрам скоро ай давлата ягон кафтар ром мекунем ратам хонада мегем ягон кафтарча ром кунам письмо чиста кафтар қати суҳбат мекунем рат. Баъд бо як зарари дигаш ие ки барои туризм вақте ки турист меоя ва обязательно интернет истифода мебарад. Обязательно а мебина ин нархҳои интернета, нархҳои транспорта, мисол ё нархи бозора. Ма киҷо омадам чӣ раст худа чӣ тратита $100 фақат да интернет тратит кунад удагарин невыгода турист да хеле расходо. А европейцо нағз намебинанд хеле тратои калона. Вообще в общем не только европейцо, ами ай дига давлатода. Барои ҳам қаира минуси калонае. Наоборот пешравӣ бояд ами замонаи ҳозирада наоборот ман фикр мекунам интернет бояд арзон боша. Ба ҷое ки арзон кунан интернет нарша қимат кадесан. Бигиран оликои мардума мисол $500-600 кунан, худ интернета $100 кунан. Проблема нест. Но мегиран интернета нарша мебардоран, олики мардуми қапастай фикри мардума намекунан. Анами реальни проблема. Ҷавлонҷон дар амони хиёлу шибрат инҷа дар жарганчик рафтеста марҳамат кунед да алоқаем брат. хуб чӣ хеле ки тамошо кардем, рустама дидем фикроша чӣ фикре дошт. Анака ҳар як подписчики канал шахсан чӣ фикре дорад дар комментария нависем. Боз дар канал обуна шавен, лайк монен ва ҳамун оповещение барои омаданаш колокольчика биҷиқен, ки шумо дар ҳамин видео мақсад якум шида биён. Дар паноҳи Аллоҳ бошен то выпускҳои ояндара ва фикр мекунем, ки интернет насиб карда боша ҷоша мегирад. Саломат бошед.